салом, хуш омадед ба барномаи хабар бароятон. чанде пеш мовиди истеъмоли таоме ки ба саломатии инсон зараровар аст иттилоъ дода будем. ин навбат мо тасмим гирифтем ки номгӯи маҳсулотҳои фоидаоварро номбар карда бошем. маълум аст ки маҳсулотҳои гуногун, сабзавот ва гиёҳҳо ба саломатии инсон таъсири хуб доранд. аммо кадом намуди он бештар аз витаминҳо бой буда фоидаоваранд? барои пеш бурдани тарзи ҳаёти солим рӯйхати 5 маҳсулоти беҳтаринро коршиносони ассотсиатсияи парҳезшиносии бритониё тартиб доданд. ҷои аввалро ғалладонагиҳо аз қабили биринҷи қаҳваранг, макарони дағал, орде аз ҷав тайёр карда шуда ва нони ҷавдор инчунин олабута гирифтанд. ба гуфтаи коршиносон чунин ғизо хатари марг аз бемории дилу рагҳоро 9% коҳиш медиҳад. дуюм, ҷои минбаъдаро зироати лӯбиё ишғол кардааст. барои то 5% кам кардани холестерин истеъмоли 130 грамми он дар як рӯз кифоя аст. сеюм, мева ва сабзавот инчунин барои кори дил муҳиманд. онҳо аз калий бой мебошанд ва барои назорат кардани фишори хун мусоидат мекунанд. чорум, шоколади сиёҳ ҳангоми баланд шудани фишори хун ва сеҳ кардани рагҳои хунгард самаронок аст. он хатари инсулт ва сактаи дилро тақрибан 20% коҳиш медиҳад. панҷум, ҷои панҷумро моҳӣ ишғол мекунад. кислотаҳои равғани моҳӣ ки дар он мавҷуд буда барои мустаҳкам кардани кори дил ва баланд шудани иммунитет муфиданд. илова бар ин, моҳӣ аз калий, витаминҳои B6 ва B12 бой аст. ба гуфтаи коршиносон истеъмоли 120 грамм моҳӣ дар як ҳафта хатари сактаи қалбро 21% коҳиш медиҳад. аз ин рӯ номгӯи ин маҳсулотҳо ҳамеша бояд дар рӯйхати озуқавории мо бошанд. шумо номгӯи кадоме аз ин маҳсулотҳоро дар рӯйхати хеш доред? ба фикри шумо аз ҳама бештар кадом намуди маҳсулотро истеъмол кардан зарур аст? фикру ақидаҳои худро дар шарҳ нависед. ин буд 5 маҳсулоти фоидаовар барои шумо. то ин дам бо шумо будам ман Солиҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда аз пайи саломатиятон бошед, чун саломатӣ гавҳари ноёб аст.